Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама кас ҳаст ҳозин хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Ина имрӯз барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки бардро бисёр видеои хубай ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунем. Бардро боварӣ дорам ки ягон замина, хона ё квартира мехаренда. тамошо кунен аз куҷое ки хона, замин, квартира нестай, дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. ва касе ки хонаҳай, мошинай чизе барои фурӯш дорем бардро, иними рақамҳода имо ватсап шидароӣ кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. ҳамун як дона лайки бепила аёто наброрен, касе меҳмонен дар канали мо иним подписатсияку бардро инамира биҷиқен. Ана ки мерем оста. дӯстони азизи ман, аки навора сар кардем, бо диққат хишру гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар совхози Вахш. 8 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагия чӣ хеле дастурат десен. хонаҳо ремонт дора бардро. соҳиби ҳамин хона мега ки 8 сотиқ заминай 4 дар хона ба кайлдорш дар совхози Вахш бидай бардро. нархша 180 000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ бошен, арзонам мекуна. номерои телефонаш ҳастай, дига маълумотоша дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. бардорои азиз, элона давом метем. ана кам гап мезанем ки ба бисёраш мега бисёр гап задӣ шеф. барои он бардро дим элон имрӯзара гӯш кунен. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Мачитон. 6 сотиқ заминда 7 дар хонаи фасон кардагия. хонара бинен чӣ хел хушрӯхӣ. кухни баня дар дрыншай ремонт дора, овсвет ҳаст, гирди хона маҳкамай. дар наздики хона бардро мисол ана роҳи калон бидай, магазино ҳастанд, дutta мактаби дига ҳастай. нархша 383 000 сомонӣ мешава. 383 000 сомон. ана бардро доллараша мисол ана русиша дар рӯи экран навистагиам. марҳамат, бардроз дига суратоша тамошо кунен. ана бо мисол хонаи заминӣ ва мисол замино ва квартираҳорам ҳастай. фақат лайк, ана комментария ва подписатсия кунен шерои нар. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай, кухни баня дар друншай. тагиш бардро подвал кардагиай. хонара ба ғишти пухта вардоштагиам бардро. ана ремонташ миёнай, овсвет ҳаст, се тарафи хона маҳкамай. раҳаш бардро асфалтай. хонара ба чизи чораш мефурӯшанд. ана мисол бардро дихонага квартира сексияам боша, алишам мекадай. нархиш 226 000 сомоние бардро. ана доллари урусиша дар рӯи экран мондагиам. касе мисол бо ҳисобкитоба карда наметонед, на ҳамаша навистагием ки шумо бифаҳмем ки нархи ҳамин хонаи хушрӯ чанд бидай. тамошо кунем бардро. дӯстони азиз, ози хонаву замина гап мезанем, баъд квартирода мегзарем. барои ҳам бо як бор дига даётон биёрам. ана хонаи фасон бардро. ҳамин сумешид ҳози мехаридемаш. бовар ки нархш гарени арзонай. хушрӯ гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод, дар 5 сотиқ замин 3 дар хона, як кайлдор кардагиай. ремонтш бардро ана коробкай, баня мисол дора, ҳоҷатхона ҳамом доштай, овсвет ҳаст, 15 та тахтаи 6 метраи 50 дора. бардро соҳиби ҳамин хонада срочни пул дар кораиша. бо як бор дига мегӯм ки ҳамин срочни пул дар кораиша. нархша 85 000 сомонӣ мега. агар мега ки ними пулшам битан, уша ососта битан мешава. номерои телефонаш ҳастай, имо ватсап ҳамаи чира дора, занг бизанен, срочни бихарен шей. беҳтарин нархай бовар кунен. бисёре бардро менависанд ки ай шаҳри Ваҳдат ягон замини арзон бимон. мақсад 100-150 000 нева арзонтар. ина хушрӯ гӯш кунен бардро, замини арзона бихарен. срочна замини фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як стройматериалаш овардагия. соҳиби замин мега ки ана замин дар шаҳри Ваҳдатай, тарафи эстигзар, насос, забор дора, овсвет ҳаст. раҳаш обода бардро, документош 100%. нашод нархиш бо арзон мешава бардро. бо як бор дига мегумтон ки 6 сотиқ заминай, нархиш 55 000 сомонӣ. хулоса бепилае. ина номерои телефонаш, касе харидорен, занг бизанед.
дӯстони азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. Полни короче я замини девонаи дига. Ана замини фасон ишам нархш капекай бовар кунен да. Ҳамин сум дошта бошем бихарен хонара кардаам бигирен ай хона ҳеҷ вақт залал намебинӣ. хуши гӯш кунен ака. хонаи фурӯшӣ қарор дора замини фурӯшӣ бардро. Замини фурӯшӣ қарор дора дар ноҳияи Дангара, тарафи Бошполоқ да будай. 8 сотиқ замина хестрои материалш овардагия. соҳиби замин мега ки замин дар Бошполоқай срочни пул мондар корай. 8 сотиқай бардро дар ноҳияи Дангара. Бо як бор дига мегумтон нархш 43000 сомонӣ. Ана нарх бо арзон ам мекадай. номерои телефонаш аст, маълумоти бештара ҳозир занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза. монда набошем бардро лайкора фаромӯш накарда бошен. касе меҳмонен форатон ки видеои най мара якмин шуда тамошо кунен, инем кнопкаи подписатсияра бояд биҷиқен бардро ва лайкам биҷиқен. дӯстони азиз, хонае десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пештарақм Сангир. 25 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. ноҳияи Ҷайҳун бардро тарафи Махтумқулиш да будай. хулоса бардро хонара дар сурати десен нархша 145000 сомонӣ мега. бо таргаватам мекадай. бисёр замини калоне ки 25 сотиқ замин метавонӣ ки мисол айбайн ду ташкинӣ ягон додартай ҷиянтай дар ин бараш ҷо кунӣ. 145000 сомон 25 сотиқ замин 4 дар хона. ҳозир занг бизанем бовар кунед. дӯстони азиз, агар 8 миллиони имрӯзаро тамошо кардаеса бошен, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага дар 6 этаж қарор дора 42 квадратни метрай. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби хона мега ки срочна ана квартираи фурӯшӣ дар Мансар ҷойгир будай бардро. ҳамин Мансара хайфтон фаҳмидан о болои боло короче. нархша 120000 сомонӣ мега. ака арзон мешаваша навистагӣ нест. харидорои аниқ фақат занг бизанем. дар шаҳри Ваҳдат як хонага 6 метр 42 квадрат 120000 сомон. не як бор дига бо гуфтумтон. занг бизанед харидоро. дӯстони азизам, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. як хонага дар 1 этаж қарор дорад 26 квадратни метрай. домои пешинаи бардро хона без ремонт коробка. хай коробка нест бардро, мумкин хона ремонт надоштае. вақти хонара мегирӣ я ремонтш мекунӣ ва медрои зиндаги кардан мегирӣ. мисол соҳиби квартира мега ки як хонагаи фурӯшӣ дар 1 этаж қарор дора. ана посёлкаи нефтияни гидабдай Ганҷобод. ана қатиш гараж доштае, агарот подвалам доштае. то раҳи калона 50 метр дуртарай, то шаҳра 10 минута раҳай. нархиш 129000 сомонӣ арзона мекадай. номерои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, бисёри комментариёро аҳамият додум, гуфтанд ки шаҳри Бохтар квартираи арзон биёвем. бардорои як квартираи фасони дига чӣ хеле гуфтум қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. хуши гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ бардро ана дар шаҳри Бохтар чӣ хеле гуфтум, духонага дар 2 этаж қарор дора 39 квадратни метр. домои пешинаи хона ремонт дора. соҳиби квартира мега ки духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар наздики бозори Фаровон, Милиса ва боғи фарҳангии шаҳр қарибай. таъмири хона миёнай зиндагӣ кардан мумкинай. хоҳиш мекунем харидорои аниқ занг бизанен. агар харидори аниқ бошен бо арзона мешава. нархиш 205000 сомонӣ духонага дар шаҳри Бохтар. занг бизанен харидоро. бардорои азизам, монда набошен. мегзарем ба 11 миллиони имрӯза. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. се хонага дар 2 этаж қарор дора 50 квадратни метр райони Шоҳмансур. домои пешинаи хона ремонт дора. соҳиби квартира мега ки се хонага дар ана 7 километр будай, канечкаи 14 ва 16 наздики ана мактаб ва садикам қариб будай бардро. овсветш пастаяни ҳастай. дом деэтаҷаи хона дар 2 этажаш қарор доштае. нархша бардро 200000 сомонӣ мега. се хонагай дар шаҳри Душанбе 7 километр 200000 сомон. маълумоти бештар агар мехоҳем бигирен дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.
Бардорои Хуҷанди лайкҳоро фаромӯш накунед. Инами квартира дар шаҳри Хуҷанд ай. Хушу гӯш кунед. Квартира фичи қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага дар 1 метаж қарор дорад. 35 квадратни метр, 33 микрорайон да будай. Домои пешинаи хона ремонт дора. Соҳиби квартира мега ки срочна ана квартираи фурӯшӣ як хонага дар 1 метаж қарор дорад. 33 микрорайон да. Доми 72 қариби раи калонай. Агаро доштаи бардоро хона тозай, қати мебелошай. Нархша 175 000 сомонӣ мега. Арзона ҳам мешава, алиша ҳам мешава. Маълумоти бештар агар харидор бошед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Номерои Тоҷикистон ай. дӯстони азиз, ана як квартираи фасони дига. Нархшам арзонтар ай. Хушу гӯш кунед. Квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Духонага дар 6 этаж қарор дорад. 55 квадратни метрай. Ана бардоро дом навастройкаи хона без ремонт коробка. Соҳиби квартира мега ки ана хонаи фурӯшӣ 8 микрорайон да. И дом 10 этажа будай. Хона дар 6 этажаш қарор доштаи. Нархи хона бардоро 190 000 сомонӣ. Коробкаи хай мегирӣ, ремонтш мекунӣ, ҷои хуб дар дари тезаша мечаспонӣ, медрои зиндаӣ кардан мегирӣ. Бо як бор дига мегумтон ки бардоро духонага дар шаҳри Ҳисор 190 000 сомон, хона коробкаи. Занг бизанед. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Имрӯз камтар настроение буд, бовар ки хай кам-кам шӯхиам кардем. Худованд ҳамеша настроение мо ва шумо хеле соз боша, ҳамеша хирсанд бошен. Ва касе ки хона надора бардоро худо мисол соҳиби хонааш куна. Ва бардоро ана чӣ гуфтаниём, лайка ҷиқидагӣ набошен, лайка биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Ва аз куҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. Агар ма дар арзонтар рӯй кардан, ма барои шуморо реклама мекунам бардоро. Ва як чиз дига ёдам биромад. Ҳамин видеоро ки баҳо метиҳенда, баҳои 5 баланди бардоро агар мақбул шуда бошад дар ҳамун комментария баҳои 5 бинависен, мисолан хе 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қадима чах карда тамошо кардем. Ва дастгирро фаромӯш накунем. Бо як бор дига мегумтон, ана бисёри бад гап намезанем бардоро. То видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Хай, худона эҳтиёт кунед.